Ҳамасола бо фармони Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон даҳаи аввали моҳи январ дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар таътили зимистона баъди ҷамъбасти чораки дуюм эълон мегардад ва дар ин давра тамоми театру марказҳои фарҳангӣ намоишномаву чорабиниҳои гуногунро таҳия ва пешкаши наврасону ҷавонон мегардонанд, ки ҳадаф самаранок истифода бурдани вақти холигӣ ва ҷалби онҳо ба фарҳангу китобхонӣ мебошад. Шурӯъ аз санаи 24 декабр то санаи 7 январ театри масака ва мусиқӣ ба номи Хоҷа Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд намоишномаи Золушкаро пешкаш намуда истодааст. Маврид ба зикр аст, ки дар намоишномаи мазкур наздик 25 нафар ҳунармандони театри маъруф ҳунарнамоӣ мекунанд. Нақши асосиро дар он аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон Сурайё Хоҷазода иҷро менамояд. Ба гуфти тамошобинон, дар саҳна барояшон Сурайё Золушка писанд омадааст, зеро рафтору хушгуфтории ӯ бо аҳли оила бинандаро ба меҳнатдӯстиву эҳтиром нисбати якдигар даъват мекунад. Барои тамошои барномаи Золушка омадем. Дар ин ҷо хеле хуб буд, ҳунармандон хеле зебо баромад карданд. Мо ҳамаи ҳамсолонамонро даъват мекунем бештар китоб хонанд ва ба театр раванд. Коргардони намоишномаи мазкур Эҳсон Ҳамидов барои ба саҳна гузоштани он наздик як моҳ бо ҳунармандон кор кардааст. Маврид ба зикр аст, ки театри мазкур дорои 600 ҷойи нишаст буда, дар як рӯз ду баст, яъне соатҳои 10 ва 12 намоишномаро пешкаши тамошобинон мекунад, ки дар як басти он беш аз 400 нафар тамошобин ҷамъ меояд. Ин намоишномаи Золушка бениҳоят асари аҷоиб аст ва ба ҳам кӯдакон ва ҳам калонсолон хеле писанд аст. Ба тамошои ин намоишнома дар баробари хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабии миёнаи умумӣ ва хона-интернатҳои ҳудуди вилоят, ҳамчунин волидайнҳо низ бо фарзандонашон ба театр ва дигар маконҳои таърихию фарҳангӣ меоянд, ки ин дар тарбияи насли наврасу ҷавон ва дар қалби онҳо бедор кардани ҳисси зебопарастӣ ва маърифати фарҳангпарварӣ мусоидат мекунад. Имрӯза барнома хеле писанди бачаҳо буд, бачаҳо хеле хурсанд буданд. Барои ҳамаи хонандагон мактабҳо тавсия медиҳем, ки дар вақти таътил метавонанд аз театрҳо васеъ истифода бурда барои тамошо оянд. Бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд боғу гулгаштҳо, марказҳои фарҳангиву таърихӣ бунёду навсозӣ шуданд, ки ҳамарӯза сокинону меҳмонон аз он дидан мекунанд. Дар баробари гулгашту осорхонаҳои таърихиву бостоншиносӣ дар вилояти Суғд, хусусан дар шаҳри Хуҷанд, якчанд хонамузейҳои шоирону нависандагон фаъолият дорад. Хонамузеи шоири халқии Тоҷикистон устод Мирзо Турсунзода, ки дар шаҳри Хуҷанд фаъолият дорад, ҳамарӯза аз он донишҷӯёну дӯстдорони илму адаб дидан намуда бо ҳаёту фаъолияти Мирзо Турсунзода шинос мешаванд. Осорхона ёки хонамузеи устод Мирзо Турсунзода қариб 50 сол аст, ки дар шаҳри Хуҷанд амал мекунад ва зиёда аз 30 сол ман худам дар ин ҷо фаъолият дорам. Хушбахтона, бисёр меҳмонон ба зиёрат меоянд, мардуми касбу кори гуногун, ҳар вақт ҳар хел, ва бояд гӯем, ки меҳмонҳои асосии мо инҳо мактабиён ва донишҷӯён мебошад. Махсусан имрӯзҳо, ки вақти таътили зимистонаи мактабиён аст, ҳар рӯз дари моро мекӯбанд ва гурӯҳ гурӯҳ мактабиён бо устодони худ албатта ташриф меоваранд ва мо то қадри имкон дар бораи аввал худи осорхона, фаъолияти осорхона ва дар бораи ҳаёту эҷодиёти устод, шахсияти устод ба ҳамагон ҳарф мезанем. Дар ин макон мутасаддӣ хонандагонро бо таърихи ҳар як ашёи хонамузей, ки ба устод Мирзо Турсунзода тааллуқ дорад, маълумот дод. Қайд гардид, ки хонамузеи мазкур беш аз 50 сол аст, ки фаъолият дорад ва дар ин хона устод Мирзо Турсунзода тӯли 15 соли охири ҳаёти худ, ки ҳар навбат ба шаҳри Хуҷанд сафар мекард, истиқомат менамуд. Хонамузеи мазкур муддати 2 сол, соли 1997, бо саҳми нависанда Раҳим Ҷалил, ки он солҳо ба ҳайси раиси Иттифоқи нависандагони вилояти Суғд фаъолият мекард, бунёд шудааст. Боиси хурсандӣ ва сарфарозист, ки ҳамчун роҳбари синф имрӯз дар таътили зимистона тасмим гирифтам, ки хонандагони синфамро ба осорхонаи устод Мирзо Турсунзода ташриф оваронда бошам. Мақсад аз ташриф ба ин хонамузей пеш аз ҳама аз он иборат аст, ки хонандагонро дар рӯҳияи анами шеърдӯстӣ, шеърқироаткунӣ ва меҳру муҳаббати онҳоро нисбати адабиёти классикӣ ва муосири тоҷик бедор кардан мебошад. Зимни шиносоӣ бо хонамузеи устод Мирзо Турсунзода, кати хобу ҷевону сару либос, китобу асбобу мизу курсӣ ва сӯзане, ки дар рӯзи тӯи арӯсию домодии устод Мирзо Турсунзода кормандону ҳунармандони театри масхара ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ соли 1932 тақдим карданд, маълумот дода шуд. Ба гуфти хонандагон, дар вақти таътил тамошои маконҳои таърихию фарҳангӣ барояшон имкон медиҳад, ки мавзӯъҳои дарсиро беҳтару бештар аз худ намоянд. Қудратло Раҳматуллоев, Бузургмеҳр Шоҳмаликов, Ахбор.